Ассалому алейкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умеддорам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Дӯстони азиз, ҳозир мехоҳам шумода як нуқтаи савдоро тавсия диҳам аз бозори Корвон, тарафи Тиллобозор, байни 7-ум 8-ум дарвоза мешавад. Духтарако, марҳамат, рақамҳои телефони савдогар дар рӯи экран ҳаст. Метавонед ки бо маълумоти бештара аз худшон гиред. Духтаро, анахе кожанкои туркӣ омадагиай. Марҳамат, 600 сомон. Мана дарози хушрӯ, чанд фасонай биненда. Моделои ҳар хела дора, сиёҳшам ҳаст. Касое ки сиёҳ мехоҳанд, сиёҳ. Мана дарозакан, фасонакан. Касе ки коричневӣ мехоҳад, коричневӣ. Ина сиёҳша бинен чӣ хушрӯвай. Мана 600 сомон духтаро. Бори турецкӣ. Айнаи қисмда боша, инаи намуд куртако ҳастанд 180 сомонӣ. Мурай материалошон 180 сомонай. Ҷадад натонёшам ҳастай чанд рангай. Бо маълумоти бештарша метавонед аз худшон гирен. Рақамҳои телефоншона ман мондагиам. Бо пурсон шавен мефаҳмонанд тона. Баъд духтаракои хушрӯ, ман шумода мехоҳам халат нишон диҳам. Халатҳои туркӣ доранд. Халаташон 360 сомонанд турецкиё. Дарозшам ҳастай, калташам аст. Ҳар хелаш хулас ҳастай рангошон. Мана диден. Баъд анаи намуд халатҳои 200 сомона, халатҳои 200 сомона доранд ҳамроҳи бурукошон. Туркиё бурук надоранд. Анаи намудор боша доранд бурук. 200 сомон. Марҳамат. Диден. Чанд рангай, рангакои фасон. Мана ин рангшам нишонтон тим духтаро. Касе ки мехоҳа омада бо аз пеш бина. Мана диден 200 сомон. Ба духтаро халато инчунин анаи намудош ҳастай. Касоне ки хеле ваюра нағз мебина. Санг дора. Мана фасони хушрӯ. Ино боша 300 сомон. 300 сомон айно? 300 сомон ина. Қафоошо намунам хе чӣ дора? Сангча дора. Аз ино чанд рангай диден? Сабз дора, бардов дора, сиёҳ дора. Ба духтарако 550 сомона халат доранд. Инош турецкиян. Дарози хушрӯ. Диден? Аҷоибот фасон. Марҳамат. Метавонед бо биёен аз пеш бинен духтаро. Ана ин қисм боша, ин қисмда куртои хушрӯ вай кадиян аз продажа кадиян аз анамин сар карда. Ҳамашона 180 сомонӣ. Ина ин намуд натониёи куртое ки мебинен, маечняи материалошон. Ино духтарако 180 сомон турецкиян. Мана тоза бори туркӣ 180 сомон. Иҷа бор бисёрай, ҳар якташа нишон дода намеша духтаро. Аз анамирӯ метавонед худтон омада бо аз пеш бинен. Куртои ҳоҷиёнаям доранд. Куртои сафеде ки бисёриё мепурсанд. И куртои сафед чанд айкиҷон? Куртои сафед наи бангиёш 250 250 300. Мана марҳамат 250 300. Анамхе куртои ҳоҷиёна. Тамошобинони азиз, инчунин дариҷа турецки шлёпкаву анам хеле красовкиву туфли ҳастай. Ана шлёпкаошон 100 сомонӣ духтаро. То 280 сомона дар амҷа обуфошон нарх дора. Марҳамат, тоза туркӣ. Шабинен. На. Хулоса то 280 сомонай. Метавонед биёен бо ай пеш бинен. Ба духтаро сумкачошон хушрӯе аст ки аз 150 сомон сар мешидай. Тоза турецкиноям аз 150 сомон сар мешидай то 180 сомона. Мана беҳадам сумкачои хушрӯча. Мана Шанел ҳастай, ҳама намуд ҳаст. Инаи фасонакора касе мекофт. Ина иҷада будай духтаро. Биёем бори дигар такрор мекунам. Иҷа бозори Корвонай. Тарафи Тиллобозор байни 7-ум 8-ум дарвоза
нолевой ряд. Мана Луи Виттон шуда мебинед чӣ хушрӯ. Нолевой ряд. Метавонед аз пеш бо ҳамаша тамошо карда, нарх наво карда харидорӣ кунем. Баъд духтарако мехоҳам распродажа нишон диҳам. Иҷада распродажа доранд 80 сомонӣ. Мана ин курткаҳошон ҳамаш 80 сомон. Ира бинед. Иҷа чанд намуд дора, подростковию, ҳар хела дора. Чизе ки мебинен амҷа курткаҳо 80 сомонӣ. Мана якта ба якта ба ҳазор бо метавонед хитон омада ай пеш тамошо кунем. Бисёр ҳам курткаҳои нағз. Иҷада бисёра интихоб бо омаден хушрӯ карда хитон мебинен духтарако.